ҳар беша гумон мабар ки холист, шояд ки паланги хуфта бошад. чанд рӯз шуд ки дар интернет сагбачаҳои барон ба зидди ситораи намоёни мо, ба зидди Абдурозиқҷон бисёр суханои қабеҳ ва ғайриодамӣ гуфта истанд. бародарон, аввал ин ки ин корра барон худаш сар кард. вай видеора монд ки вай чӣ хел буд, чӣ хел набуд. якумаш, то агар вайро ҳурмат мекардӣ, ин корро намемондӣ. ин як. дуюмаш, Абдурозиқ инсони ҳалолхӯр, инсони беҳтаринай. ту худат кӣ будӣ аввал? Саркарди зиндагитат чӣ буд? Ай ставка чи? Ай ҳаромай. шумо ҳамат риша монде, ҳатто риши бузургои моро ахмақ кардаеси. бузургои мо аз рӯдаки бузургвор то саъди бузургвор ҳама то саъдию то айни ҳамаш риш доштанд, вале шумо риша мемонед, на тамиз доред, на ақл доред. шуморо садқаи Абдурозиқ кунад. Абдурозиқ бародари ҷон, ту ғамгин мабош. имрӯз 10 кас агар муқобили ту боша, 9 миллион тоҷикистонӣ туро дастгирӣ кардааст. ту рӯҳафтода нашав, ту ба пеш рав. ба ин видеоҳо, ба ин наворҳо, ба инҳо аҳамиятам наде. вақте ки ман чанд бор мехостам ки Абдурозиқ бизанам дар ютуб бишурам, ягон чӣ пайдо намешид. фақат Авлод медиа мебуромад. чӣ ба вай канали хича надошт? вай харида буде шумо чӣ? барони шумо агар ситораи Тоҷикистон хича қабул кардани боша, Абдурозиқи мо вай ситораи ҷаҳониай. монанди вай ҳозир дар Тоҷикистон Шабнами Сурайё, Садриддини Наҷмиддин, Далер Назар, вай ба ин ҳар ҷо репгӯ баробар нест. якумш ки байни барону Абдурозиқ фарқи калон аст. агар кори ино хайб бошад, яъне барои намоиш, барои тамошо дидан уно дуз бошану дурӯғро ҳамин корда бошанд, беҳтараш Абдурозиқ бирояд аз ин проекти барон. зеро ки ӯ 18 сола шудааст, ӯ ғуломи ҳеҷ кас нест. метавону ба касе дӯстӣ куна, ба касе накуна, ба касе ягон договор ё ин ки ягон шартнома имзо куна, метавонад накунад. ин кори вай аст. Абдурозиқ, ту беҳтарин инсонӣ. рӯҳафтода нашав, бори дигар такрор мекунам. ба ин инсонҳо ютуби худа бикушо, канали худа бикушо, пул кор кун. ба ҳеҷ кас агар карди ба касе ин кор шартнома банду, аз ҳеҷ кас натарс. ту касе туро мега ки Тоҷикистон меои фалон, ҳеҷ чӣ намешавад. ҳамаи халқ бо туст, ҳама тарафдори тун. ту як инсони ситораи намоёнӣ. рӯҳафтода нашав, пеш бирав.